Салом алейкум дӯстони азиз. Чанд қабл хайтам гап назада будам сторизда. Як чира хостум бугумтон. Ҳами офарини одамое ки дая рӯз чанд бор қирған меравам мегӯям. Ма чанд рӯза дадам қатъим қирғанда. Сар кор доштум, омадум. Аз баъд обратно бирам. Яламуд ғамум гирифта ки ман чӣ қадар раҳи дуроз ба обратно мехезам мерам. Не ки ман дар раҳи қирған маъқулай, раҳаш ростай. Аднаст хеле раҳи роста карочи, хеле ду тарафа мошин нестай. Ин ами плюсай нам қадарош. Не ки дурозиш қадар мерай, ғамум гирифтай. Мегӯям ами мошинимда ягон пари самолёт бичаспону ва парвоз кунам бирам.